Аллоҳ акбар, хай гӯштини маҳаллай. Э бародаро, Ҷамол. Гӯштини районира ай гӯштини қишлоқ фарқ дора бачаҳо. Хушбаҳолуд Мансурҷон. Дар номи Комрон Карликов ай номи шери майдон марди баранги номуси ёвои шурдары Мансурҷон 100 сомон. 100 сомони Мансуру 10,000 доллари бизнесмен. Хушбаҳолуд Мансурҷон. Кесаҷон, Азиз Ҳайдар ҳарифиш отказ кард, Солим дода шува. Бара Солим ту бигӯ. Солим ту бигӣ. Бародаро, Азиз Лол! Ҷанг мемон. Кеса. Эй, мардум берун бес, мардум. Мардум. Ҳалол шид, ҳалол, ҳаром шид, ҳаром. Ҳалол. Довар ҳалол буд. Азиз палвон чорум ғолибият, сета ғолибият дод, чорумшад ноҳияи овозадори Вахш бародари мо Рамазон шери нара бачаш. Ҳабибулло шаҳри Ваҳдат. Кайса биё, довар сони. Пеши ту паҳлавони калона. План камбағала, я чиқшуруқ монеше. Солимам нағз мебина, пулам. Айзону гудукошам Солиму нағз мебина. Усол чилики мушик аст. Бибин. Ҳамин ақлан пули чилики оператсия. Не, ҳамин янгаму нағз мебини ё пула? Аввал пула ба янги. А, қабул, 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 қабул. Э, ҳаминро даф кина, як малисина заминро даф кина. Е, пай киш моне. Келсаҷон. Иҷи биё. Ажал расида, иҷи биё. Э, Келса ака. Мана ай тарафи дасти рости ман Муҳаммад Раҷаб палвон, чемпиони Тоҷикистон ноҳияи Муҳаммад Раҷабҷон, хуш омадӣ, нури дида тоҷисар полковники ҷиянаш. Ҳарифи ӯ яке аз паҳлавонои шинохта, актиёри шинохтии ҷумҳурӣ бо тахаллуси Абдуллоҷони Ёвонӣ Тафаланг Абдуллоҷон, шери нар, хушбаҳолуд, халат кабуд, эзорозиз кабуд, камарбанд ширшоҳӣ Абдуллоҷон. Хай майдон айдалерай айносон чиай? Абдулло гуфт айзан ма бисёр пулу наз мебинам. Ногуфта намонам талаби Абдулло да меҳмоне ки омадай. Айносон як чизи хушрӯ монд Кейсаҷон. Дигам як дингалаки ёвониро бинам. Ина. Эй! Ҳамин дани мамен ягон актёр ҳамин корро карда наметавонад. Ай номи Овени сиёҳ дар номи Абдулло 50 сомон. Ана навбати кӯйбашиёй. Опа ина. Я руған нагардони бумбури. Ба веди пул сида амри. Маҳмад Раҷаб дар номи кӯйбашиё 51 хушбаҳолуд. Як дингалаки ба тумо. Э, хушбаҳолуд. Ана омад, омад. Э, шери нар, ай чили. Дар номи Абдулло, ай номи манам 50. Бас як қомат шид. Худо Ана Кириллов омад. Комплекти мемонед. Комплект дар номи ҳамин битейс. Бите кам. Эй ямар бидар. Фақат дар ан ҳамҷа гӯштин бигире. Довари ҳарди ҳамиё эшони ки? Яки не вай ту довар намеши. Ҳай баля. Ҳайдона холӣ кунед. Ҳалол, ҳалол. Ҳай баля. Абдулло бо тахаллуси Туфаланг Ёван, Маҳмаdraҷав бо тахаллуси Моҳигирак Кириллов Абдурраҳмони Ҷомӣ. Анамо боло биқав Абдулло. Абдулло боло биқав. Абдулло аввал пеш бикаш бали бо руған нагардонӣ руған. Паҳлу, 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 паҳлу. Эй, ихе шери марда меги нишин. Амирбек. Дар ҷандаш ало вазбинит парту Ҷаҳонгир қатӣ ҳар ду тонда довар ҷамолай. Эҳтиёт шудем, паҳлвонро нигаҳ кунед. Абдулло боло бикав. Байни Комрону Шариф Назриев Дуранг. Худо ҳартони қувватия. Ҳалол. Ина ҳамитедум ҳалол. Ҳалол, ҳалол. Салоти ҷанозаи домин дарёб. Ҳалол. Дав куша ҳалол. Чиз ҳалол. Мардуми Кириллов бисёр Абдуллоҷон.